ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар территорияи аэропорт. Дӯстони азиз, ана инҷо агар болотар рави аэропорт мешавад, аз инҷо мости аэропорт мебошад дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшимон дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. Дар наздаш боз техносила мебошад. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, хонаи калон мебошад. 6 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. масоҳати умумии ҳамаи хонаҳош 360 метри квадратӣ мебошад. Боз подвали калон дорад. свет ва об хат ягон проблема надорад. канализатсияам ҳаст. документошам 100% мебошад. инҷо ваннаву ҳоҷатхона, ошхона, ҳуҷраи истихоматӣ бо ваннаву ҳоҷатхонаи дигар, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, подвал дӯстони азиз ва боз 4таи дигар ҳуҷраи истихоматӣ дар ин бино. марҳамат, сар мекунем аз ҳамин ҷо. марҳамат дӯстони азиз, дар ин ҷо 4 ҳуҷра ва склад мебошад. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, склад ва 4 ҳуҷра дӯстони азиз. ҳуҷраҳош калон мебошанд. чӣ хеле ки гуфтем, масоҳати умумии ҳама хонаҳо 360 метри квадратӣ мебошанд. марҳамат, якум ҳуҷраи истихоматӣ. мегузарем ба дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. сеюм ҳуҷра. инҷо склад мебошад дӯстони азиз, холодильникам ҳаст. мегузарем ба 4 ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи хоб, яъне спальни мебошад. дӯстони азиз, абзори ин ҳуҷраҳо буд шуд. мегузарем ба дигар хонаҳо. сар мекунем аз подвал. подвалаш бениҳоят калон мебошад. хона 6 сотиқ замин дорад. агаротам ҳаст ва чӣ хеле ки гуфтем, об ва свет хати ягон проблема нест. марҳамат дӯстони азиз, подвали хона мебошад, бениҳоят калон ҳаст ва мини спортзалам дорад. подвалам буд кардем. мегузарем ба 5 ҳуҷраи истихоматӣ. мегузарем ба 6 ҳуҷраи истихоматӣ. охирон ҳуҷра мебошад дӯстони азиз ва дар даруни ҳамин ҳуҷра ҳаммом ва баня, яъне саунаям ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, ҳам ванна ҳастай, яъне ҳаммом, ҳам саунаям ҳаст. ва инҷо дӯстони азиз, ошхона мебошад. мегузарем ба ҳоҷатхонаву ванна, ки дар ин ҷо ҷойгир ҳастанд. марҳамат дӯстони гиромӣ. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 6 сотиқ замин мебошад. 6 дар хона дорад. масоҳати умумии ҳама хонаҳо 360 метри квадратӣ мебошанд. подвали калон аст. документҳои хона 100%, свет ва об бе проблема, канализатсияам дорад. ҷойгир аст дар аэропорт назди техносила. нархаш бошад $100,000 мебошад, ё ин ки 1,132,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай рақамҳои Россия ҳардуш мебошанд ва WhatsApp-у имо доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед, боз савдаам мешавад дӯстони гиромӣ. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.